салом. хабарҳои муҳими радиои озодиро дар рӯзи чоршанбе 13 август ман Хиромон Бақузода тақдим мекунам. дар Душанбе тадбирҳои амниятӣ шадидтар ва қоидаи санҷиши шиносномаҳо ҷорӣ шудааст. дар раёсати корҳои дохилии Душанбе мегӯянд, ки ин тасмим бо ҳадафи таъмини тартиботи ҷамъиятӣ ва амнияти шаҳрвандон гирифта шудааст. ба иттилои ниҳод реҷаи паспортӣ аз рӯзи 1 август ҷорӣ шуда ба ходимони милиса амр шудааст, ки хона ба хона гашта афроди дар хона зиндагӣ доштаро аз лиҳози санаду шиноснома бисанҷанд. ҳадаф аз гузарондани ин чорабинӣ таъмини иҷроиши қонунҳои амалкунандае ки дар ҷумҳурӣ амал карда истодаанд аз тарафи шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон, инчунин муайян намудани ашхосе ки бе қайдҳои зарурӣ ва инчунин шаҳрвандоне ки дар кофтукови мақомоти тафтишот ва аз суд пинҳон шуда ҳастанд, муайян кардани онҳо ва инчунин ашхоси хориҷие ки тибқи қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи вазъи ҳуқуқии шахсони хориҷӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон бе қайдҳои зарурӣ мегарданд ва қонунҳои амалкунандаи ҷумҳурии Тоҷикистонро вайрон мекунанд. ҷоришавии реҷаи паспортӣ ва ҳам шадидтар шудани тадбирҳои амниятӣ дар пойтахт ба омодагиҳои истиқболи нишасти сарони кишварҳои узви созмони ҳамкориҳои Шонҳой рабт медиҳанд. барои ширкат дар ин маросим президентони Чин, Русия, Ӯзбекистон ва дигар кишварҳои узв ба Душанбе мераванд. раёсати корҳои дохилии шаҳри Душанбе алайҳи як хонандаи мактаби байналмилалии пойтахт парвандаи ҷиноӣ боз кард. хонандаи синфи 11 мактаби байналмилалии шаҳри Душанбе барои садамаи автомобилии гунаҳгор мешавад, ки боиси маҷрӯҳ шудани як нафар шудааст. ин ҳодиса рӯзи 5 августи соли ҷорӣ дар хиёбони Рӯдакӣ рух дода, пиёдагард Умарҷон Назарофи 21 сола дар зери чархи мошин монда маҷрӯҳ шудааст. тафтиш аз рӯи моддаи огоҳона нарасонидани ёрӣ ба шахсе ки ҳолаташ хатарнок аст шурӯъ шудааст. ин ронандаи ноболиғ узви хонаводаи овозхонҳои маъруфи гурӯҳи Анис аст. садамаи ахир дубора таваҷҷӯҳи матбуотро ба мушкили ба ҷавобгарӣ ҷалб кардани атфоли афроди бо нуфуз кашид. дар Душанбе як шоми китобхонӣ дар боғи Рӯдакӣ баргузор шуд. шиёри ин маросим биёед китоб мехонем будааст, ки дар чаҳорчӯби он ба ширкатдорони маърака ҷавонону наврасон беш аз 1000 китоб тақдим шуд. ин маросим ки бо ибтикори кумитаи ҷавонон ва ҳам гурӯҳи ташаббускорон аз шабакаҳои иҷтимоӣ ташкил шуд, ҳадафи тақсими китоб ва ба мутолиа ва омӯзиш дилгарм кардани ҷавононро дошт. امروز من با مادرم به این باغ اومدم و در اینجا اکسیا است. من با مادرم یک چند کتاب‌ها رو انتخاب نموده. маъракаи даъват ба китоб дар шароите баргузор мешавад, ки солҳои охир аз коҳиши таваҷҷӯҳи насли ҷавон ба китобу хониш изҳори нигаронӣ мешавад. ва барои дидани шакли пурраи ин навор ба сайти интернетии радиои озодӣ, шабакаҳои иҷтимоӣ, фейсбук, твиттер, ютуб ва ҳам замимаи радиои озодӣ барои телефони ҳамроҳ муроҷиат кунед.